Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, касоне ки мехоҳед дар группаи ма кор кунед дар ширкати атомӣ, рақамҳо дар рӯи экран. ҳозир аксияе, касе ки мо кор кунад одам қати ёрдамаш мекунем, то оилика мерасонемша, ҳама кора бепул мефаҳмонемша. Ягон чи расход намекунад. 3 моҳи аввал метавонӣ вообще расход накунӣ, просто группада бидрои регистратсия шави гӯш кунӣ. ана баъдан кае хости харид мекунӣ, 6 моҳ вақт дорӣ харид кунӣ, байдам хеле оиликора бигирӣ. Ина дӯстони азиз, дар рӯи экран оиликои ма таи 1 моҳи охир, масалан сентябр, октябр, бинем ки чӣ хел пулҳо омадастиянд. Ҳамаш оста-оста мешавад. Дӯстони азиз, ман ҳеҷ вақт боварӣ надоштам ки ам хеле корда медиром, лекин амирӯз расид ки мо оиликои нағз гирифтестем. ана барои ҳамин дӯстони азиз, дар видео рақаму мондагӣ бинависем, ман шуморо ҷавоб медам. дӯстони азиз, саҳар қати мара бинем, гул чиндум. ой, неки чӯтаи гулҳои хеле қадушон майда. Яхай вазаи корхонаи моам ам хеле майдаякай. чанд рӯз зинда мемонда бошанд. гулҳои апай хуршеда чанд рӯз хушругии офиса зиёдтар кардиста буданд. дина дидум ки чӯта уже зиқчидестиян. овшон амаду 3 рӯз набудам, халиш накардам. хайёра барам дар баър шом бимонам. агар овози ов мишад накунад гӯш кунед. духтарое ки пурсида ки креми вокруг глаз ай маршин чанд сумай, ина миай духтаро и худаш я набори калон да чанд чайда тонер крем чунчи бало увлажняющий, хай тоҷик хеле чиз дар кориша мегирад. ҳами худаш 350 сумай. ма ина миша гирифтагием тоқа ҳами худша барои вокруг глаз. дар интернет бизанем бо дар бораш бифаҳмем. мо аи наличи дар Тоҷикистон дорем. агар касе хоҳад ки Россия доставка ҳам дорем. мақсад доставкаи курьерский дополнительный 400 рубл мезед то дари хонатон. ман шумо метавонед дурушт хеле нигоҳ кунед. анам хеле зарди хеле липкия боян амуд бӯи хушрӯкам дора. беҳад экономия. ма чанд қаштира истифода бурдаистам. якум оварда будем, фурӯшта ма гирифта будам. мешакишаку хе типа мазут шакидести вай баъд эффект мети хе шур камтар руд чи мешавам ожанго таранг мешаванд. анам хе дӯстои азиз, касоне ки дар кора ина метавонед хутон бихарен, метавонед заказ кунен. дӯстои азиз, ина бине ирӯз да мо завтракда да офис севи кабутак буда ва банана севи зард. ма омадам 3 дона сев харидам. айрах кида чи нашуд банан гитум миём ира исарам бо ака сев кабутак овардай. вай ҷада чой хароб шава ки ма дӯстои азиз. дӯстони азиз, бисёриҳо мепурсед ки ҳамин чоя чӣ хел тайёр мекунанд. чой барои харобшавӣ ай гиёҳҳо тайёр кардаштагӣ да дуруш 30 дона анам хеле духтаро 30 дона анам хеле сашая стика анамира мегире. ина ман чӣ хел мекунам, да ним литр об меандозум и то обедам менӯшум. шумо низ метавонед ҳам хел истифода баре эффектша мебинед. агар ҳар рӯз истифода баре хена ки як рӯз бихӯрен 10 рӯз дига нахӯрен дар дуруи шкафтон партоен вообще результат намебинен. лучше нахарен. агар ки ҳар рӯз сари вақт бихӯрен ҳамин чоя, шумо метавонед ки уже эффектша дар худтон бинед. дӯстои азиз, набинед ин чоя иққадар дигаш мондагия. нек бо ма чой гирифтам, чои ях. омадем қадиҷияну миҷа ашан бояд бидроем. вай гуфт ма обед кунум. ма гуфтум ма сари хая гала хӯрдам. чандума ирӯз 12 октябр.
насиб бошад ҳозир инҷа ман налог мерам ай налог ба куҷо мерам бо офис бояд бурам бо терапия волос бояд ирӯз бурам як гала кор дорам. дӯстони азизи ман ман кор омадам ман қа бефарам бовар кунен ина и сабои чӣ овардам чокопай бечора якум бор дидистяне хурсандира кӯдакон намедонанд чӣ кор кунанд чокопай якум бор овардам даже исфандиёр ва гуфтака мехе ки мегӯ якум бор овардистам ира мода падарка кадом наметонам мадинаи суҳроб овардак қатярскова чӣ харидем қадирамонали омадан нон харидем булочка харидем чипс харидем тухм харидем сев харидем тухм қиматне ки дӯстои азиз сасика вайш нестай тариш хайди лафруз ходок мекунам он 33 сум азизи харидем алейна харидем ман шуморо гуфтам ки вақти авқоткунӣ аксар шуд тухм 22 сум 12 таш дӯстоз ман нархора мегум шумора ки чӣ охи иҷада 12 та кукурузные палочки масло 38 сум дидем тухм 12 таш 22 сум чанд сум мешавад донаш я сомона 80 дирам ҳам қада худсайнам ха чиз харидем юзам ка кори бисёр доштем чӣ як рӯз ман харидам духтаро пакет ин пичоқа ки сафед буд як донаш нест миём хона як донаш нест бодак ме сторис мекунам мерам наре дафша бароят тухм тучва як тухмаш гужош мега ба мемри ки нигоҳ ки вақти харидам тухми мурғ кода комментария нависти апа хотят ремонт чӣ шуд ремонт ам хохова инҷа як клёнка овардем мондем ма камкам амчада заниматься мекунам ана дӯсто мебела рафтем фаҳмидем ҳамун санг шайку санги болоямон ҳамун короче столешницааш худаш қариб 4000 сомон мешуд гуфтум оли манам мекунам кухни бемай россия пулома гирам биём барам онали ба ҳазур ба дилам ба и пулои ту сар банук мешава гуфтум бо чӣ хай витишкара гирифтам диден плитаи сенсорниша гирифтем ана духовкаш мондай дӯсто духовка 5000 чимчанд сум рамонали мега ки ами волна қати ҳамиҷа любой бозори якай боро шумо амра чӣ гуфтани баки не волна качественная не учамя тифали горенҷи хардага ай волна чанд сари сол шид кор дора мо 10 бор шид тифал мехарем месӯза хулоса ана мехем и ҳафта бояд фарух биёям мобаи заманит када биёрем ки дальши корҳои дигара кунанд пушти и хонада духтаро ана пушти ҳамиҷада нами дарабине оли ношута уҷа бояд краска шава и аюрандоли накадаи корош пушти и хонада мо ранги калидор ҷои дига месозем уҷа гардероб мешавад духтаро барое ки бо либосумон хеле бисёре ҳаст ки бовар кунед ҷо намеёвем ай либосумони мепартом дафт мекунам бо меояд хай хулоса и ҳафта сохтмони ҳамҷае фақат гардеробни калидор меша короче ба машмо донишончун калидор медрой кухни усуш мери ванна унҷои стирка прачечная хулоса ниято бисёр лекин лимит денег барои ами ман гуфтестам ки бестем абрам пулома бигирам ба биёем рамонали мега уже хунукӣ мешава биёем хай ҳамқашам кунем анам хе ҷа машқ када шиштем камкам натиҷаҳоша ҳоли ма чима тарозура биёвон дӯстои азиз шумода мегум ҳозир меброи берунай диде сразу берунай дидестен анаку анамиҷа деволай айвон меган чӣ меган ай и девол дӯстои азиз то деволи кухнира маҳкам мешава иҷа медоне чанд метра як короче
чор метр 70 сантиметр, короче, дарози ами кухняй. Ами зиёд где-то 7 метр ҳамахе маҳкам мешава. Баъд ҷада уже месозем дальше. Бо болои ҷара бояд мо маҳкам кунем. Вақт стаинами чува дроз будиям. Фарух мега ҳами дроз будан то уҷара мерасидан. Рамона гуфт биё бубурем. Ман гуфтам мони ҷара яке маҳкам мекунем. Мега не, гӯш накард. Анаки иҷа намахе полностью маҳкам мешава. Ирӯз таксистмон нами таксисти завод сувор шудем. Мега ки ҳамсоя монда оча бентена мега зарагил мега шумо ангурчин монда овард машина худам. Гуфтем мо ина мо ангуромона начиндем. Короче да назаршон бемаза. Не ки дигарода маъқулая ми ангуру. Бо хонагимоно бозор мекунам. Ман сари гулора бурдум диде. Ина иш бош гуфта даваза мондум. Хулосам хеле дӯстои азиз маша пирашки пухтан я хамир кадай. Ждём.